русия барои муҳоҷирони корӣ профили рақамии шаҳрвандони хориҷиро патент кардан метавонад. отказ барои аннулировать бидан буромадагӣ бошад. шуғли аҳолӣ бренд дар амуҷа ҷои шиноснома ва раводид ҳастед. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. маълумоти нав пешкаши шумо мегардонем. баъдан саволотона мехонем, бо диққат гӯш кунем. нафарҳоеда ки аз канали ма реклама дар кор боша, агар дар амиҷа номери WhatsApp мебироя, танҳо барои реклама метавонед ки бинависонед. суҳбат мекунем бародарои азиз. хеле ки медонед дар канали ма дар як моҳ 10-15 видео иншааллоҳ мебирояд ва чӣ рекламае ки набоша маслиҳат мекунем ва рекламаҳои шуморо мемонем. мавзӯи асосии имрӯзаи мо акнун тамоми маълумот дар бораи шаҳрвандони хориҷӣ дар як профил ҷамъоварӣ карда мешавад, ки барои мақомоти давлатии Федератсияи Русия, корфармоён ва худи муҳоҷирон дастрас мебошад. русия барои муҳоҷирони корӣ профили рақамии шаҳрвандони хориҷиро роҳандозӣ кард. ин захираи иттилоотии давлатии маълумотро дар бораи муҳоҷирон аз 14 ниҳод дар пойгоҳи додаҳои ягона муттаҳид мекунад, то назорати будубош, шуғл ва риояи қонунро тақвият диҳад. профили рақамӣ маълумоти шиноснома ва биометрӣ, маълумоти ба қайдгирии муҳоҷират, убури марз, маҳдудиятҳои вуруд ва ҳуқуқвайронкуниҳои маъмуриро дар бар мегирад. дар пойгоҳи додаҳо инчунин маълумот дар бораи таърихи кори корфармо, патент, маълумоти суғуртаи тиббӣ, сабтҳои тиббӣ, натиҷаҳои санҷиш барои бемориҳои хатарнок ва қарзҳои андоз мавҷуд хоҳад буд. ҳукумати Федератсияи Русия профили рақамӣ барои муҳоҷирон ташкил кард, ки муҳоҷирон метавонанд дар ана ҳамин профил дигар тамоми маълумотҳоро оиди худшон ворид кунанд ва ин барои давлат ҳам мегӯем, барои Россиярам як кори осон мебошад, ки ба ҳар як муҳоҷир бигӯем ки рақам метиҳанд, профил метиҳанд ва аз рӯи ана ҳамон рақам тамоми маълумота оиди шаҳрвандони хориҷӣ метавонад ки Федератсияи Русия дастрас бикунад. дар дохили ана ҳамон ҳамаи чизҳоро дохил мекунанд. мисол патент дора, регистратсия дора, ё ки ягон нарушение дора, аммо бигӯем парола мезананд, тамоми чизош дар дохили ана ҳамон профил пайдо мешавад ва ин бигӯем як иқдоми хуб барои муҳоҷиро ва барои Федератсияи Русия мебошад, ки бигӯем коршон хела осонтар мешавад. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. нафарҳоеда ки дар Москва стоматологи тоҷик дар кор бошад, тахфиф кардагия номерош мебирояд, зангаш бизанен, бренд духтури беҳтарин дар шаҳри Москва. фирӯз нависонда. дар номерои навистагӣ занг мезанем, мега хато карда. дар чӣ санҷем запрета? Сорбон ку ҷавоб де. ҳамон номере ки ман мемонам вай WhatsApp дора, мақсад дар WhatsAppш метавонем ки қатишон суҳбат бикунем. як нафари дигар нависондае ки салому алайкум акаи Сорбон. ман патент кардам, отказ баромад. ина як сол шуд равам, патент кардан метавонам. отказ барои аннулировать бидан буромадагӣ бошад? бале, баъди як сол метавонем. як нафари дигар нависондае салому алайкум. бародар дар бораи рӯайдӣ камтар васеътар хабар медодем, бисёр хуб мешуд. ба ки ҳатмияй, ба ки не. пешакӣ раҳмати калон. дар бораи рӯайдӣ мо 3-4 рӯз пеш видео кардагем, бидунем ҳамонро тамошо кунем. ҳамин касе ки ба нияти кору фаъолият вориди Россия мешавад, ана ҳамон касода ҳатмӣ мебошад. як нафари дигар нависондае салому алайкум бародар Сорбон. илтимос ҳамин саволи мада ҷавоб гардонед. ман интизорам, пешакӣ раҳмат. мара дамадед ва гардондам. қариб 1 сола 8 моҳ шид. метавонам бирам дубора. раҳмат барои ҷавобтон. пеш аз сафартон як бор даниётонро проверка кунед. шуғли аҳолӣ бренд дар амуҷа ҷои шиноснома ва раводид ҳастед. дар уҷа аниқша мегам барои шумо ки ҳозир метавонед ё ин ки не. меҳрубон бобозода нависонда. ака моҳи октябр гости Россия рафта, моҳи декабр омада, соли 2027 моҳи январ гашта рава мешавад. ами тибқи қонуни Россия бигирем, вақте ки мигратсиони картаи гости хати шумо аз Россия мебурем, баъди 9 моҳ ҳуқуқ дорем ки вориди Россия бошед. лекин ин чиза дар амал ба назар намегиранд. бисёри нафарҳое ки гости мебуроянд бо 1 моҳ 2 моҳ пас вориди Россия мешаванд. мақсад агар қонуниша бигирем 9 моҳ пас ҳақ дорем. Норбеков нависонда. салом Сорбон. шахсе ки запрет на въезд дорад, он бо дархост ба РФ рафта метавонад? не, бо ягон чӣ рафта наметавонад, то шуда нашавад.
Кабулзода нависонда. Салому алейкум ака. Созен хубен. Як чи пурсам патенти ма 4 моҳи дига срок дура. Пулшон аз форум Тоҷикистон равм. Патенти манули руад мешава. Илтимос ҷавоб тинакаҷон. Имконияти сӯхтанаш ҳаст ва сӯхтак агар 1 сол патент гирифта наметавонӣ дига. Назар нависонда. Салому алейкум ака. Визи ман барои рафтани Москва маҳкама. Ман метавонам рафта наметавонам. Виз ки маҳкам боша не рафта наметавонем ҳозир. Субҳиддин нависонда. Мара депорт кардаям. Намешавад снимат карда. Не. Ин чиз роҳи снимат кардан надора бародар азиз. Як нафари дигар нависонда. Салом акаи сорбон. Ҳамин студентский билет меган. Ҳамира чӣ хел бифаҳмем? Патент нагирем агар. Мо аз вақташ дар ҳамин масъала мегӯем ки барои ай патент озод шудан студентский билет нагирем. Қонунро риоя бикунем. Яъне ки шумо коркунӣ рафтаниен, мигратсиони картаи работа бигирен, патент бигирен, кор кунен. Дар ҳақиқат ки хонданӣ рафтанӣ бошен, баъд учоба қайд кунен мигратсиони картараву бирен дохил бишен. Зиндаву сарбаланд бошен. Видеои имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.